ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, имрӯз хостам ки як влоги беҳтарин барои шумо пешкаш кунам. лайкора бумонен, кадоми подписатсия кардаги нестед, подписатсия кунен, лайка бумонен. дӯстони азиз, комментариҳои шуморо ман интизорум, суханои беҳтаринтона. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. ҳозир тарзи тайёр намудани бента макса барои шумо нишон медиҳам. ай бента тор камтар калонтарай 2-3 сантиметр калонай тамом беҳад торти ба маза мешава. барои зодрӯзи кӯдакотон бикунен. ҳам 4-5 нафарда озодона як кусоки калон мераса, ҳам чизи нағзи домашни ба маза, ҳак бо рецепти кам харҷи осон. ба мо лозимай 4 дона тухм сафеди зардиша ҷудо мекунем, 5 қошиқ шакар, 5 қошиқ орд, иҷада як пачка какаои 25 граммаи кентай, асосан 20 грамм дар кораи какао, не ки 20 грамм қати вай намешава, шоколадни хушрӯ намешава, 25 грамма ҳамаша меандозем. баъд 20 грамми дига оби гарми кипиток дар кора нав ҷӯшидагӣ ва иҷада ҳами 3 қошиқ равғани дига, 20 грамм 3 қошиқ равған мешава. ҳами 4 қошиқи оби ҷӯшомадагиша андозем, 4 қошиқ оби ҷӯшомадагӣ андозем барои об сабуктарай. инам хел духтаро чӣ мекунен? сафедиро аввал мегирен, аз зардиш ҷудо мекунем. айнам хали сафедию зарди ҷудо кунан гирифта будам, ба ҳавай кардам, тез корма осон кардак. баъд умуман ягон зарди даруни сафедида нарава. косатон қоқи хушрӯ боша. ман шишагида кардам ки духтаро шишагӣ чӣ қадар тоза мешава, ягон олуда ягон чӣ надора. камтар шакартона да зарди, камтаракша меандозем, бисёрша да сафедӣ. ду тақсим мекунем, ду бор мезанем ба миксер. аввал як бор камтар мезанем, баъд дим карата намҷа шакари мондагирам бо ҳамроҳ мекунем. сафедимо сахта ки хушрӯ шава. агар ки шумо миксерои калон дошта бошен, метавонед ки сафедию зардира якҷоя андозен, ба миксер лад занен то сафед шиданша. ҳар душа сафеди зарди якҷоя. аки ин миксери дастӣ кадиб камтар мощностиш систай пасттар мезана, ҷудо мекунем, хали тезтар мода сахт мешава. агар мо ҳар душа якҷоя занем, магарам 1 соат занем ки сахт шава, сафед шава. дар иҷа ман орда бо какаои разрихлитил 10 грамм разрихлитил, як қошиқи калон якҷоя карда мекобем, мемонем дар иҷа, аралаш мекунем. иҷа сухои ингредиентша тайёр кардем. дар якҷо мондем, разрихлитила якҷоя кардагиам духтаро, қати орду какао. ана иҷа тайёр мекунем, сафедира сахт мекунем, зардирам сафед мекунем, ҳамроҳ мекунем равған, мона 3 қошиқи калон равғана дар даруни зарди якҷоя мекунем, ба сафедию зардира якҷоя мезанем. бинен ҳамаша нишон додагиам подробна, ки шумо ёд гирен, духтаро шуморам битонем пухта. ана иҷа баъд мегирем орду какао разрихлитилро бо ами ягон лопаткай венчикай якҷоя карда аввал мебезем ба элакча, ки ҳатман ки воздуш небиёя. ихе ба қошиқ меандозем, хе ягон калон мебиёяд даруни сафедида, баъд ҳалкуниш қинай. хе осонам, хе мекобем ба як тараф ранги соат борӣ. як тарафа анам хел хушрӯ ҳалш мекунем. охирда ба 4 қошиқ оби кипиток 20 грамм мешавад, да як пиёла 4 қошиқ ҳисоб карда монем. тайёрак ҷӯшам хе меандозен, мекобен дар градуси 150. хе бо духовкатона бинем баланди бад набошад духтаро. духтаро, ана иҷа ма офиси нави атомӣ омадам. ҳамихе офисшон ҷои нағз да бинем поёни ами ҳайкали сомонира дидем, поёнтарак шуда зданияи связа, зданияи алоқа. нами якм дарш медурен, ҷада салони шейла ам ҳастай, шоира люкс салон. дуюм этаж меброен, ина ман инҷа нишон дистам. анами якм дар қати меброен, дуюм этаж офиси анами атомия. духтаро, аллакай офиси атомӣ официална Тоҷикистонда кушода шудак. боз 29-да калонтарин кушодашавиш мешава. 2 сентябрда каталоги Тоҷикистон меброя, ҳамаш ба нархи тоҷикӣ. биёен духтаро, аллакай таги хидмда ҳаматона регистратсия мекунам, қати хидм кор мекунем. ман ҳами қавағ ждад мекардам ки Тоҷикистонда кушода шава, ба анами хел мардумда гап занам. барое ки ман то Тоҷикистонда кушода нашуд, ман ҳеҷ вақт намехостум ки барои чизи дунё шуда гапи дурӯғ бугум. ана ки кушода шуд, медонем ки ман ҳарчира ай таи дил реклама намекунам, ҳарчира барои шумо тавсия наметиҳам. биёен духтаро,
ҳамроҳи ма кор мекунем. Тоза мекунад биби крем, солнцезащитные зубные паста, ҳамаи витаминоиш ваёш истодаги ҷа навор кардистам. Зданяш центр дай ҳози ма сар наворда бо нишон метиём. Зданяшам бинед инаиҷа аллакай тайёриҳо ҳама дар сатҳи олӣ. Бо як ҳафта пас боз ҳамхел дарс мегзарад, нишон метиҳам, бо мебиём нишонто метиҳам. Духтаро медонем ки ман худам ҳамҷа кор мекунам. Инҷа представитело ҳастай, нишон додам, ай қирғизистонам омадай, ин пробиотикшам хинағзай, ҳами худамда заказ кардам. Беҳад чизи хубай, фоида дора, ҳама кишечникора хушру корда медорора, спирулинаш нағзай. Духтаро кадоме ки мехоҳанд кор кунад, биёен ай дар командаи ма кор кунен. Хай медонем ки ман хеле шуд регистратсия кардагим, бо кӯдаки майда шуд, официални ки набуд, ҳоли мекунам, гуфтам мондам, ана ака кора сахт меқапем, биёен командаи ма қатъи кор кунен духтаро. Иҷада железа дора, ҳамаш витаминои бадайда, ҳами биодобавкиай, кремош нағзай, кадом мехоҳам ош гира худаш самостоятельно ина коригар шава, дар структураи ма биёен кор кунен. Номероро дар рӯи экран мемонам, ҳамаш шогирдома ёрдамтон метиҳам, хидмам ҳастам группада, ҳамдигарӣ бо ёрдами ҳамдигарӣ пеш меравем. Аллакай ина офиси нав кушода шуд. Инамиҷа 12 буде мардум якта рафтестай, аллакай инамиҷа офиси нави мо. Ана михел духтаро оби гарми кипитока меандозему мекобемша. Мекобем, духовкара пешакӣ гирё мекунем, ҳарорати 150 да гарм шудан мегира. Анами листе ки ма гирифтагием ҳозир хали қолабак, анами қолабак ай бента тортика майдатара, бента тортик бо 9-10 сантиметр мешава, и 12-13 сантиметрай. Дар анами меандозам, беҳад и қолаб хушура, ира калонош ҳам аста, ира хитои худам заказ кардам. ҳамха удобния, калоношам моли маҳқулай ма 450 насиб боша ятайта мегирам. Пухтанда чизи нағзай бо айтагш худаш ҷудо меша, дига на фольга ҳичи ма дар он жуда намемонам духтаро. ҳамха худаш озод, яхе материалаш алюминий ҳастай ки дар танаш намечаспона. Ягон бисквита озод ҷудош мекунӣ. Духтаро кадоме хайна курси китай ма мегзаронам ко дар кор боша, муроҷиат кунен, ётон метиём комментарда нависен. Курси китаям ёд метиём, инам хехтон самостоятельно заказ мекунен. Қолабакҳои торт барои ҳами пухтапаз ҳамаи чиза шумо метонед заказ кунен. Тамоми чизи дунё дора заказ мекунен. Духтаро ман медонем ки барои осон ёд метиём. Ҳами бисквита 3 тақсим кардам. Аввал хостам 2 тақсим кунам, дидам ки бисквит беҳад баланди бадай. Вақте ки бисквит агар 2 мешуд, ғавси бадай дер пропитка мекуна ҳами крема худашда. Ай ура 3 кунам, гуфтам хушрутар меша, бо қабатош серкреми хушру мебиёя. Ба гирифтам 3 қабат кардам. Крем духтаро, и крема ма чанд қапеш я чи тайёр кардам, эклер тайёр кардам гудакода. Хали эклери чи айко ранги дамски пальчики полни дырни берунша крем кардам, тез кардам, дига наворам накардам. Рости гап 1 кило қаймоқ харида будам. Мада ним килош рафтак, ним килош бумондак. Ҳами тордози ним кило қаймоқ рафтак. Ним кило ҳаму қаймоқи мондагира шакар қатӣ задаги будам, дар морозилник мондам. Места то 1 моҳ 2 моҳ и крем места ҳичи намеша духтаро, фақат морозилник да. Баъд гирифтам амира буровардам, ях кадаги буд, камтар мулоим шуда, аллакай амхе торда истифодаш бурдам. Бинед беҳад ҳами креми бамаза, и қаймоқҳои килоакия, и Тоҷикистон да ҳами бозори калонда ҳамаш дастай, Садбарг, Саховат, Меҳригон, Гипраземда ҳастай. Баъд и 2 намуд дора, 45% дора, 35% дора. Шумо 35%-ша гирен, сливки 35% гӯен, 45%-аш равғанаш ҳаму жирносташ баланди бадай, кремаш бадхирай, қинхирай. Ана и лёгкия, ранги мороженое меша духтаро. Дар он жуда свежи малина мондам. Хоҳен олуча монен духтаро. Хоҳен гирен ҳамира қатъи крахмал конфитюр када будам, як торда ҳам хали кунен, конфитюр тайёр кунен, қатъи крахмал шакар буҷӯшонен, соки худаш қатъи мебуроя, бе об бе ҳичи, шакар крахмал қатъи конфитюр дужем меша. Мақсад раҳои дур тортароӣ мекунен, ягон торт барои 2-3 рӯз пешакӣ дар корай, вай ҳичи намеша. И свежа, ира бояд бубурӣ бихӯрӣ. Ана ӯ барои тайёр кардан дужем борӣ мешава. Дар иҷа
тортам хе кремша кардым, печондум холодильникда мондум истодак пишивои пакет қати. Баъда шав када будум, саҳар гирифтумша боқимондаи кремда як капля красители ки аму чӣ доштам кабут, як капля андохтам, тамом ки кабути безеб мешавад, тёмни мешуд. Бояд мода светли боша, барое ки платьячаи духтари ма кабутай хостум торта кабут кунам по цвети платьяш. бовар кунед 2 моҳ шуд ман бента торт каданиям. И бента максай камтарай бента торт 2-3 сантиметр калон мебиёд. хулоса ина нав насиб шуда будае ки кардистам, хостум шумодам навор кунам духтаро. Ами наворкунӣ камтар вақти одама мегира. Ман ҳарчи мепазам просто вақта мегира, куда ғам метия, баъд мемона накарда наворои ма. бод барои шумо хостум ина навор кунам, қадр кунед, лайкора бимонед. вақти лайк мемонед, комментария менависед, ман мотиватсия мегирам ай лайкои шумо. мада пул наметия ютуб. баъзеҳо хел мекунам ваҳ лайк монак ман пул кор мекунам. Не духтаро, ба дили пур монед, ман пул кор намекунам. ман просто поделиться мешавад видеои ман, просмотр бисёр мегира. ман хирсанд мешавам ки чизи мара қадр мекунанд мардум. ман бо ягон чизи новинка шумода мепазам, рецептҳои нағз медонед ки ман рецептҳои нағзи бо роҳи осон шумода мефаҳмонам. и хелира дар курсҳо шумода ёд метиҳанд. духтаро, анамиҷа ман нишон додистам навистана болошда бояд ман сладкаи булочка нависам 8 моҳагӣ 8 месяцев. креми сафед қати, анами креми ки торда кардам, ҳамия кам таракша барои навистан монда будам. айрӯи телефон нигоҳ карда навистестам ки хато накунам. баъд духтаро ягон ҷоро хато кардем, зубочистка кати ростуш мекунем. и я секрети дигаш. ина ма торта тайёр кардам. ина и мишок кати удобни будай. ана и харидаги резина ки харидам шприц, и вообще дар кор намеша, пултона ҳайф накунед. беҳуда харида будам, нав истифодаш бурдам. ана мишок кати чотки мекашенша. ина тайёра кардамша. ака креми ма духтаро камтар сист шуд, а ҳисоби чӣ, барое ки и крема ма вақт шуда якум бор задам стабилни сахт буд, дирини торда зурай. ана берини торда бояд творожный сир, қати масло сливочный чӣ кунед, кремчиз кунед, вай зуртар мешава. кремчиз на масле мешава, вай чотки мебия болои торт. меша ки дилала қатиам кунен, шеф дукатам сахти хушрӯ мекуна. и барои болои торт, барои дарини торт ҳами қаймоқ зурай. не ки ман кӯшиш кардам ҳами қаймоқи доштаги ма сливкира дар болои тортам кардам. дар иҷа духтаро распаковка нишон додестам, посудоҳои гирифтаги ма. ҳамия магазини инглишҳо ман нағз мебинам, ҳами қайхитоям заказ мекунам. бо уҷара мебинем ягон чиз скидкаи 50% шуда, рафтам немиёра гирифтам. и бе реклама, духтаро реклама нест. ма подписчиком всё равно мепурсанд ай киҷо гирифтӣ. аям хеле тахтачара дидам, майдача дутаи доштай, нам хе бамбуки хушрӯ барои вай нами ягон чи болошда камаки мегирӣ. бо ҳами чизи эстетична хушрӯ ай ко хурданда. ай гирифтам сир реза мекунам, ягон чи болошда мемонам. маъқулам шуд, ҳамаи гирифтам. корча барои хлеббарӣ гирифтам. қошуқҳои нумтари золотисти гирифтам духтаро. баъд чӣ гирифтам, намо листака гирифтам, шишагӣ айку майдача. ягон трайфл, ягон чӣ мекунам, бепухтанам даву трайфл мекуни барои кӯдако хурданашон зурай. ана резинакора ай хитой заказ када будам. болои пиёло бакалода пушонданда. духтаро пинг паста, инам хали наличи овардагем 50 сомонай. ба ҷои азелита, роли азелита бозӣ мекунад. дег, сковородка мара тоза мекунен, бо инами нержавикара блеск метия, қошуқора мешӯем, блеск метия. каси да дар кора муроҷиат